дар шаҳри Душанбе боз як мактаби нави футбол барои кӯдакони наврасон боз гардид. Мактаби нав таъсиси футбол исми Достонро ба худ гирифта, дар пеш ҳадафҳои бузург дорад ки яке аз онҳо тарбия намудани футболбозони касбӣ мебошад. чеҳраҳои шинохтаи футболи тоҷик аз қабили Алиёр Ашурмамадов, Фатулло Фатуллоев, Иброҳим Рабимов ба муносибати ифтитоҳи боз як мактаби кӯдаконаи футбол ба ҳам оварда шуданд. Дар заминаи варзишгоҳи Спитамени Вазорати корҳои дохилӣ ҳамакнун мактаби кӯдаконаи футбол бо номи Достон ба фаъолият шурӯъ намуд. Дар маросими муаррифии мактаби мазкур роҳбарияти Шӯрои ҷумҳуриявии Динамо, мураббиёни футбол, футболбозони кунунӣ ва собиқи кишвар иштирок намуда, назару андешаҳои худро роҷеъ ба амалӣ намудани чунин як иқдоми зарурӣ баён доштанд. Кӯдакону наврасонро дар мактаби мазкур собиқ футболбози мунтахаби Тоҷикистон Иброҳим Рабимов тамрин медиҳад. Основная цель открытия этой школы – это, конечно, воспитание молодого поколения, воспитание чувства патриотизма к своей стране, спортивных качеств. Всеми этими качествами обладает тренер нашей школы Ибрагим Рабимов. Он прошел все стадии развития в футболе и сейчас хочет передать все свои знания нашему подрастающему поколению. И надеемся, в будущем они уже смогут показать себя на новом уровне. мураббиён бо такя ба дониш ва таҷрибаи ҷаҳонии худ мақсад доранд ки кӯдакони ҳавасмандро бо услубҳои муосир тамрин диҳанд. Машқҳо дар якчанд гурӯҳ роҳандозӣ мешавад. аввалин тамрин низ баргузор шуд, аммо бо ин наметавон хулосабарорӣ кард. барои баланд бардоштани маҳорати футболбозии наврасон вақт ва тамринҳои зиёд лозим мешавад. Я рад, что открылась эта школа «Легенда». У детей будет возможность научиться хорошо играть, показать свое мастерство. Моя мечта – стать профессиональным футболистом и представлять свою страну на международной арене. мактаб бо тамоми лавозимотҳои зарурӣ барои ба машғулиятҳо фаро гирифтани насли наврас фароҳам оварда шудааст. Иброҳим Рабимов баъд аз анҷоми корномаи футболбозии худ аз курсҳои махсуси мураббигӣ гузаштаасту роҳҳои хуби ҷалб, тамрин ва инкишоф додани маҳорати кӯдаконро ба хубӣ медонад. Ба фаъолият шурӯъ намудани чунин мактабҳо барои ҷалби ҳарчи бештари насли наврас ба футбол мусоидат мекунад ва дар оянда аз миёни онҳо футболбозони сатҳи ҷаҳониро кашф кардан мумкин аст.